салом занҳо ва хоҳрони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам оиди инкишоф наёфтани кӯдак дар батни модар ё ин ки бо забони дигар агар гӯем замиршая беременность ё ин ки неразвивающая беременность ба шумо каме маълумот диҳам. аллакай аз номаш маълум аст ки замиршая беременность ин аз инкишоф мондани кӯдак дар батни модар мебошад. одатан ҳамаи ҳамин инкишоф наёфтани кӯдак дар батни модар аз давраи таваллуд то 12 ҳафтаро дар бар мегирад, яъне одатан дар якум триместри ҳомиладорӣ чунин ҳолат пайдо мешавад. дар марҳилаи аввал вақте ки зан тест барои ҳомиладорӣ гузошту муайян карда шуд ки ҳомиладор аст ва дар рафти ҳамин ҳомиладорӣ тифл агар аз инкишоф боз монд, зан ҳис намекунад ки тифл аз инкишоф боз мондааст, чунки ҳамаи нишонаҳои ҳомиладорие ки ҳаст дар зан ба монанди внематочная беременность вуҷуд дорад. танҳо пас аз 2 ҳафтае ки аллакай тифл аз инкишоф боз монда бошад, баъд пайдо мешавад нишонаҳои он. нишонаҳояш бошад чӣ гуна? нишонаҳояш ин дард дар поёни шикам, дард дар мавзеи миён. одатан дардҳо як баъз мешаванд, боз зиёдтар мешаванд. инчунин видилениҳои хун монанд ва баъд аз 1-2 рӯз видилениҳо аз ҳад зиёд шудан мегиранд. замиршая беременность ё ин ки неразвивающая беременностро борои ташхиси ультразадо, яъне узӣ кардан, супоридани гормони хгч муайян мекунанд. вақте ки хгч сатҳаш паст мешавад ва дар узӣ мебинанд ки дилзании кӯдак нест, аз он ҷо маълум мешавад ки кӯдак аз инкишоф боз мондааст. дар ин ҷо боз як ҳолати дигар аст, анэмбриония. ин ҳам ба гурӯҳи замиршая беременность ё ин ки неразвивающая беременностҳо дохил мешавад. анэмбриония ин як ҳолате мебошад ки агар бо забони оддӣ осон карда гӯем, зан ҳам ҳомила ҳаст, ҳам нест. масалан вақте ки зан аллакай бенамоз нашуд, тест барои ҳомиладорӣ гузошт, 2 полоска мебарояд, яъне положительный результат мебарояд ки ҳомиладор аст. гормонҳои хгч баланд аст. плодное яйцо мегӯянд аввал тайёр мешавад, ҳамааш ҳаст, вале дар ҳамон даруни плодное яйцо эмбрион нест, тифл нест. дар он ҷо ҳамон халтае ки ҳаст пайдо мешавад, лахтаҳои хун пайдо мешаваду тифл пайдо намешавад. ин ҳам ба гурӯҳи замиршая беременность дохил мешавад. сабабҳои ба чунин ҳолат дучор шудани зан хеле зиёд мебошад, яъне сабабҳои пайдоиши замиршая беременность хеле зиёд мебошад ва як сабаби аниқи пайдоиш надорад. якум сабабаш шуда метавонад тағйиротҳои генетикӣ ва хромосомӣ, яъне вақти бордоршавӣ ягон хел тағйирот ба вуҷуд омадааст ки ҳамон тақсимоти тухмҳуҷайраи бордоршуда дигар хел мешавад, тағйир меёбад. дар ҳамин ҷо ҳамон тағйиротҳое ки ҳаст ба тифл зарар мерасонанд. агар бо забони дигар гӯем генетическая поломка мегӯянд, ҳамин ҳолат метавонад ки ба замиршая беременность оварда расонад. дуюм, ин тағйиротҳое ки дар худи эндометри, яъне қабати дохили бачадон дида мешавад. ба инҳо дохил мешаванд ҳама гуна илтиҳобҳо, яъне воспалительни процессҳое ки дар организми зан ҳаст, дар эндометри ҳаст, ҳамонҳо дохил мешавад. эндометри аз ҳад ғафз, гиперплазия эндометрия, ё ин ки эндометри аз ҳад тунук, ё ин ки тонки эндометри мегӯянд. вақте ки дар организми зан воспалительни процессҳо ҳаст ва тонки эндометри аст, ҳамон ҳуҷайраи бордоршудае ки ба бачадон меояд мечаспад, аз сабаби илтиҳобнок будани эндометри ё ин ки тунук будани эндометри, гардиши хун дар тифли бордоршуда суст мешавад. аз ҳамин сабаб метавонад ки тифл аз инкишоф боз монад. сабаби сеюм, ин ҳама гуна вайроншавии лахташавии хун дар организми зан мебошад ки ин бемориҳо ба бемориҳои ирсӣ, яъне наследственни заболевания дохил мешавад. ба онҳо дохил мешавад тромбофилия ва баланд будани гомоцистеин. ҳама ин ҳолатҳо низ метавонад ки ба неразвивающая беременность оварда расонад. сабаби чорум, ин тағйиротҳое ки дар бачадони зан дида мешавад, яъне дар худи зан бачадонаш нағз инкишоф наёфтааст, ё ин ки дар бачадони зан аз ҳад зиёд спайкиҳо дида мешавад. инчунин миомаҳое ки андозаҳояшон хеле калон аст ва мустаҳкам набудани гарданаки бачадон метавонад ки ба чунин ҳолатҳо оварда расонад. сабаби панҷум, ин баъзе гуна вирусу инфексияҳое ки зан маҳз дар вақти ҳомиладорӣ гирифтори ҳамон вирус мешавад, яъне вақте ки зан ҳомиладор шуд, дар ҳафтаи 5-6 гирифтори баъзе намуди вирусҳо ва инфексияҳо мешавад ки ба тифл зарар мекунад ва сабаби инкишоф наёфтанаш мегардад. сабаби шашум бошад ин истифодаи доруҳое ки ба организми зан зарари ҷиддӣ мерасонад. истифодаи доруҳое ки дозировкаашон хело баланд аст ва зан ҳангоме ки ҳомиладор аст ва худаш намедонад чунин доруҳоро истеъмол мекунад, метавонад ки ҳам ба нуқсонҳои модарзодӣ биёрад, ҳам ба ҳолати замиршая беременность оварда расонад. дар ин ҷо як чизи дигарро мехостам қайд кунам ки бисёриҳо вақте ки дар ҳамин ҳолат дучор мешаванд, ҳама намуди ташхисҳоро мегузаранд, ба генетик муроҷиат мекунанд, бемориҳои ирсиро инкор мекунанд, вале боз агар ҳомиладор шаванд, ба чунин ҳолат дучор мешаванд.
дар ин ҷо як чизи дигар аст. ин бисёртар ба он занҳое тааллуқ дорад, ки гурӯҳи хунашон, резуси хунашон манфӣ аст, яъне резус отрицательне доранд. дар занҳое ки резусашон манфӣ аст, дар онҳо вақте ки масалан шавҳарашон резусашон мусбӣ бошад, яъне положительный резус бошад, вақте ки зан ҳомиладор мешавад, дар организми зан бо тифл резус конфликт мешавад. яъне организми зан тифли плюса буданро, яъне тифле ки положительный резус гурӯҳи хунаш аст, қабул намекунад. вайро ҳамчун бегона ҳис мекунад ва кӯшиш мекунад, ки аз бачадон берун кунад. ва вақте ки зан ин дафъа низ ҳомиладор ки шуд, дар организми зан моддаҳои махсус ҷудо мешавад, ки намегузорад, ки тифл дар организми зан инкишоф ёбад. ин ҳолат танҳо дар он маврид ба вуҷуд меояд, ки вақте ки резуси зан манфӣ аст ва резусе ки дар тифл аст мусбӣ аст, яъне положительный резус дорад, дар ҳамин вақт конфликт ба вуҷуд меояд. агар ки дар вақти ҳомиладорӣ ҳам резуси тифл ва ҳам резуси зан манфӣ бошад, ягон хел монеа намешавад барои инкишоф ёфтани тифл. ин ҳолат танҳо дар вақти резус положительне будани тифл ва резус отрицательне будани модар ба вуҷуд меояд. барои ҳамин тавсия дода мешавад, ки агар зан резусаш отрицательный бошад, бояд пеш аз ҳомиладорӣ ташхиси махсусе гузарад. дар он ҷо ҳамон титри моддаи махсусро мебуданд, ки дар организми зан чӣ қадар аст. агар ки дар организми зан антителаҳо хеле зиёд бошанд, ба зан тавсия дода мешавад, ки дар 3-5-7 9моҳагӣ махсус дорӯҳо ба организмашон ворид кунанд, то ки антителаҳои онро камтар кунанд ва ба тифл зарар нарасонанд. резус манфӣ будани хуни зан на ҳама вақт, вале дар баъзе ҳолатҳо низ сабаби замиршаи беременность мешавад. баъд аз оне ки муайян карда шуд, ки тифл дар батни зан инкишоф намеёбад, яъне неразвивающая беременность аст, агар ин ҳолат дар ҳафтаи 8-9 бошад, ба зан тавсия медиҳанд вакуум аспиратсия, ё ин ки дар худамон бисёриҳо мегӯянд отсос кунад. вакуум аспиратсия ба организми зан зарари ҷиддӣ намерасонад ва роҳи осонтари ҳалли ин мушкилӣ мебошад. роҳи дигараш бошад ин истифодаи дорӯҳои махсус, ки вақте ки зан истеъмол мекунад, ҳамон тифли инкишоф наёфта метавонад, ки худаш афтад. ва роҳи сеюм ин исқоти ҳамл, яъне ки аборт, выскабливание мебошад. ду роҳи охирон ин дар ҳолати аз ҳад калон будани тифл, яъне дар ҳафтаи 10-12 тавсия дода мешавад. барои чӣ тавсия дода намешавад, ки мунтазир шаванд, ки то ки тифл худаш биафтад? чунки вақте ки тифл дар батни модар аз инкишоф бозмонд, пас аз 2 ҳафта некрози ҳамон тифл, яъне пусидани ҳамон тифл ба вуҷуд меояд. ва вақте ки он дар батни модар ки пусид, метавонад, ки ба бачадон, ба организми зан зарари ҷиддӣ расонад. аз ҳамин сабаб баъд аз оне ки муайян шуд, ки тифл аз инкишоф боз мондааст, бояд шумо ҳар чӣ зудтар роҳи ҳалли ин мушкилиро дарёфт кунед. баъд аз оне ки занро бо роҳи вакуум аспиратсия, аборт ё ин ки бо роҳи дорӯҳо тифлро афтонданд, аз ҳамон тифле ки афтидааст бояд ки ташхис кунанд, яъне анализ гиранд, бинанд, ки сабаби асосии ҳамин инкишоф наёфтанаш дар чиз буд. баъд аз оне ки тифли инкишоф наёфта афтид, ба зан тавсия дода мешавад, ки дар муддати аз 1 моҳ то 3 моҳ ҳомиладор нашавад. агар дар организмаш илтиҳоб бошад, ҳамонро табобат кунад. агар бемориҳои ирсӣ дида шавад, ба генетик муроҷиат кунад. қариб ки дар 80-90% ҳолатҳо баъди табобати ҷиддӣ, яъне баъди табобати илтиҳоб будагӣ, баъди табобати генетик, зан метавонад, ки пурра аз нав ҳомиладор шавад ва тифли солимро ба дунё биёрад. аз ҳамин роҳ ба ҳам ба зан, ҳам ба мард тавсия дода мешавад, ки пеш аз ҳомиладорӣ бояд ташхис гузаранд, муайян кунанд, ки ягон хел илтиҳоб доранд ё надоранд, табобати ҷиддӣ гиранд ва истифодаи витаминҳоро фаромӯш накарда баъд ҳомиладор шаванд. дӯстони азиз, умедворам, ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.